дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиаи гражданӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуд аз ҳолатҳои фавқулода дар бораи хусусияти табиӣ ва техногенӣ ва қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқ намудани нақшаи чорабиниҳо оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе барои соли 2026 ва бо мақсади нишон додани тартиби дурусти ташкил ва гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ бо иштироки директорони муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумии ноҳия, кормандони раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва хонандагон дар муассисаи таъссисоти миёнаи умумии рақами 36 ноҳияи Шоҳмансур дарси намунавӣ доир гардид. барои самаранок ва дар сатҳи баланд гузарондани рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ дар муассисаи таъссисоти миёнаи умумии рақами 36 шуъбаи раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур бо сохтор ва тартиби фаъолияти зернизоми вазифавӣ ва ҳудуди низоми ягонаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва шуъбаи маорифи ноҳия барои хонандагон дарси омӯзишӣ гузаронданд. баъдан дар саҳни бинои муассиса машқҳои махсуси тактикӣ гузаронида шуд. зимнан гуфта шуд ки бо мақсади таъмини ҳолати омодагии доимӣ ҷиҳати сайқал додани маҳорати касбии ҳайати роҳбарикунандаи мудофиаи гражданӣ дар иҷрои вазифаҳо ва саривақт бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода, мусоидат намудан барои устувории фаъолият дар ҳолатҳои фавқулода, машқҳои махсуси тактикии мудофиаи гражданӣ дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор гардид. баъди кӯчониндани хонандагон гурӯҳи наҷодиҳии раёсати ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳри Душанбе ва бахши он дар ноҳия фаъолияти худро тақвият бахшида, аз мавзеъҳои харобгардида зарардидагонро наҷот дода, тавассути воситаи нақлиёти ёрии таъҷилӣ ба бунгоҳи тиббии наздиктарӣ интиқол доданд. ҳамзамон аз ҷониби ин даста аз дохили биноҳои таълимӣ ки ҳуҷраҳояшон хароб гардидааст, шахсони дармонда наҷот дода шуданд. маҷрӯҳон бошанд саривақт ёрии аввалии тиббӣ гирифта ба нуқтаҳои тиббӣ расонида шуданд. ин амал дар доираи корҳои садамавию наҷодиҳӣ амалӣ карда шуд. корҳои садамавию наҷодиҳӣ амалиёт барои наҷоти одамон, арзишҳои моддию фарҳангӣ, ҳифзи муҳити зист дар минтақаи ҳолатҳои фавқулода, маҳдуд намудан ва ё то ҳадди имкон кам кардани сатҳи таъсири омилҳои хатарноки ба онҳо хос мебошанд. ҳамин тавр сохтору мақомоти марбута аз ҷумла хадамоти давлатии оташнишонӣ низ дар раванди машқҳои соҳавӣ ширкат намуданд. мақсад аз гузарондани рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ин омода намудани ҳайати роҳбарикунандаи муассиса, хонандагон дар ҳолатҳои фавқулода мебошад. илова ба ин тибқи дастуру супоришҳои роҳбарияти кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе дар дигар муассисаҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе низ рӯзҳои мудофиаи граждании намунавӣ гузаронида мешавад. чорабинӣ дар ин муассиса дар сатҳи баланди методӣ гузаронида шуд. ҳамзамон барои иштироки фаъол ба кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода сипоснома ва ифтихорномаҳо супорида шуд. дар охир чорабинии фарҳангӣ баргузор шуд ки писанди ҳамагон гардид.